31 октябри соли 2025 ҳамоҳангсози калони гурӯҳи Бонки ҷаҳонӣ дар Тоҷикистон Раҳимҷон Азангазиев, роҳбари доимии Бонки Осиёии рушд Ко Сакамато, роҳбари идораи лоиҳаҳои ин бонк Родора Консепсион, инчунин як гурӯҳ намояндагони ниҳодҳои байналмилалии молиявии мазкур ба Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон ташриф оварданд. Ректори донишгоҳ Сатторзода Бобоҷон ҳамроҳ бо ҳайати профессорӣ ва омӯзгорӣ меҳмононро дар сатҳи муассиса истиқбол намуданд. Сипас дар толори шӯрои олимон мулоқоти ректори донишгоҳ бо ҳайати намояндагони Бонки ҷаҳонӣ ва Бонки Осиёии рушд доир гардид. Ибтидо Сатторзода Бобоҷон аз номи ҳайати профессориву омӯзгории муассиса ташрифи намояндагони ин ниҳодҳои байналмилалии молиявиро хайрамақдам гуфта, аз тақвияти ҳамаҷонибаи ҳамкориҳо изҳори умедворӣ намуд. Ректори донишгоҳ таъкид намуд ки Бонки ҷаҳонӣ ва Бонки Осиёии рушд ҷиҳати пешрафти бахшҳои гуногун аз ҷумла соҳаҳои иқтисоди молия, маориф ва илм, технологияҳои инноватсиониву коммуникатсионӣ, инкишофи нерӯи инсонӣ шарикони боэътимод ҳастанд. Зимни баромад роҳбарияти донишгоҳ аз ташаббуси шӯрои директорони иҷроияи Бонки ҷаҳонӣ оиди ба тасвиб расидани аввалин лоиҳаи дастгирии сиёсати рушд ки ҳадафи он ташаккулу инкишофи барномаҳои иқтисодии кишвари мо ҳамчун Тоҷикистони рақобатпазир ва фарогир мебошад, ёдовар шуда иброз дошт ки амалинамоии ин барнома ҷиҳати рушди соҳаҳои маориф ва илм чун дигар бахшҳои ҳаётан муҳим мусоидат менамояд. дар идомаи мулоқот Сатторзода Бобоҷон оиди имконияту шароитҳои мавҷудаи таълимии муассиса ба меҳмонон иттилоъ дод. Зикр гардид ки Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон ҷиҳати омода намудани мутахассисони дорои донишу малакаи замонавӣ дар бозори меҳнат яке аз муассисаҳои пешрафтаи таҳсилоти олии кишвар ба ҳисоб меравад. Феълан дар донишгоҳ бештар аз 8500 нафар донишҷӯ дар 7 факултет аз рӯи 48 ихтисос ба таҳсил фаро гирифта шуда, 22 нафар доктори илм, 138 нафар номзади илм, 84 нафар муаллими калон ва 161 нафар ассистент фаъолияти таълимиву илмӣ доранд. Донишгоҳ дорои 20 кафедраи тахассусӣ, 8 кафедраи умумӣ донишгоҳӣ, 9 озмоишгоҳи таълимӣ, 2 маркази тестӣ, китобхонаи илмиву электронӣ, парки технологӣ буда ҷиҳати амалӣ намудани барномаҳои муассири таълимиву илмӣ шароитҳои заруриро соҳиб аст. Таҳсил дар зинаҳои бакалавр, магистратура, докторантура, доктор PhD ва таҳсилоти дуюми олӣ бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст. дар раванди суҳбат роҳбарияти муассиса қайд намуд ки шароитҳои мавҷуда баҳри вусъат ёфтани робитаҳои илмӣ, татбиқи барномаҳои инноватсионии таълимӣ ва ҳамкориҳои судманд бо шарикони байналмилалӣ имконияти васеъ медиҳад ва дар ин росто мо аз густариши ҳамкориҳо бо Бонки ҷаҳонӣ ва Бонки Осиёии рушд ҳавасманд ҳастем. баъдан ҳамоҳангсози калони гурӯҳи Бонки ҷаҳонӣ дар Тоҷикистон Раҳимҷон Азангазиев сухан намуда баҳри пазироии гарми самимии роҳбарият ва ҳайати профессориву омӯзгории Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон изҳори сипосу миннатдорӣ намуд. ҳамоҳангсози калони гурӯҳи Бонки ҷаҳонӣ дар Тоҷикистон омодагии ҳамаҷонибаи Бонки ҷаҳониро барои ҳамкорӣ бо донишгоҳ иброз намуда, таъкид дошт ки Бонки ҷаҳонӣ метавонад дар татбиқи барномаву лоиҳаҳои илмӣ, ҷорӣ намудани навгониҳо дар истеҳсолот, бозомозиву такмили ихтисоси мутахассисон, омода намудани кадрҳои илмӣ яке аз шарикони калидии Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон бошад. роҳбари доимии Бонки Осиёии рушд дар Тоҷикистон Ко Сакамато зимни суханронии худ хушнудиву сипосгузории худро оиди истиқболи самимӣ ба роҳбарияти донишгоҳ баён дошт. Мавсуф таъкид кард ки Бонки Осиёии рушд дар доираи барномаҳои ба самти маориф ва илм равона кардаи худ метавонад ҷиҳати рушди бомарроми ҳадафҳои стратегиву барномавии донишгоҳ саҳмгузорӣ намояд. ӯ густариши ҳамкориҳоро вобаста ба рушди соҳаҳои иқтисоди сабз, рақамикунонии иқтисодиёт, баландбардоштани маърифатнокии молиявию бехатарии иқтисодӣ, ташаккули маърифати технологиву инноватсионӣ, фароҳам овардани шароити инкишофи зеҳни сунъӣ муҳим арзёбӣ намуд. дар идомаи вохӯрӣ роҳбари идораи лоиҳаҳои Бонки Осиёии рушд Родора Консепсион низ хушнудии худро аз пазироиш дар донишгоҳ баён кард. ҳамчунин ӯ зарурати густариши ҳамкориҳои дуҷонибаи Бонки Осиёии рушд ва Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистонро дар заминаи имкониятҳои таълимиву илмӣ, омода намудани мутахассисони ҷавони дорои донишу малакаи хуби касбӣ, фароҳам овардани имкониятҳои худташаккулдиҳандаи донишҷӯён, равона намудани мутахассисони ҷавон ба истеҳсолот ҳамчун нерӯи фаъолияти иқтисодӣ таъкид дошт. дар идомаи вохӯрӣ муовини якум муовини ректор оид ба таълим Саидакмал Мирсаидов, муовини ректор оид ба робитаҳои байналмилалӣ
парвиз ғафуров, муовин директор оид ба тарбия шаҳнуза ғафурова ва сардори раёсати илм ва инноватсия осим фарайдунов суҳбат намуда зарурати тавсеаи ҳамкориҳои донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистонро бо бонки ҷаҳонӣ ва бонки осиёи рушд вобаста ба масъалаҳои иқтисоди сабз, иқтисоди рақамӣ, ташкили марказҳои машваратии иқтисодии иҷтимоӣ, зеҳни сунъӣ, рушди сармояи инсонӣ, ташкили таҳсилоти рақамӣ, бозомӯзӣ ва рушди касбияти мутахассисони соҳаҳои иқтисодиву молиявӣ ба низомдарории таҳсилоти дуалӣ зарур арзёбӣ намуданд. Дар идома меҳмонон аз озмоишгоҳҳо, лабораторияҳо, синфхонаҳои таълимӣ, китобхонаи илмиву электронӣ ва дастовардҳои донишгоҳ дидан карда вобаста ба шароитҳои мавҷудаи муассиса маълумоти дақиқ пайдо намуданд. дар фароҷоми мулоқот аз ҷониби роҳбарияти донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон Саторзода Бобоҷон Абдуҷаббор ба меҳмонон тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид.